در موج برنامه اطلاعاتی خبر. از دوستی ابدی و آسانسازی حرکت تا علامتگذاری مرز. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шавкат мирзиёев ордени зарин тоҷ доданд. душанбе тошканд дар рӯди зарафшон 2 нерӯгоҳи барқӣ месозанд. президентони ҷумҳуриҳои тоҷикистону ӯзбекистон дар изҳороти муштарак аз дӯстии абадӣ, аломатгузории марз, рушди тиҷорат ва таҳкими муносибат изҳор доштанд. 15 июни соли 2000 аҳднома дар бораи дӯстии абадӣ миёни тоҷикистону ӯзбекистон баста шуда буд. ҳамчунин 17 августи соли 2018 миёни ин ду давлат шартнома дар бораи шарикии стратегӣ ба имзо расид. ҳоло президентони тоҷикистону ӯзбекистон сари 26 нукта созиш намуданд. котиботи президенти мамлакат номгӯи созишҳоро нашр намуд ки роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ҳамтои ӯзбекистони ӯ шавкат мирзиёев сари он ба тавофуқ расиданд. муносиботи тоҷикистон ва ӯзбекистон дар сатҳи баланди эътимоди мутақобил, дӯстии самимӣ ва ёрии ҳамдигарӣ, муколамаи мунтазам дар сатҳи сарони давлатҳо ва ҳамкории фаъолонаи сиёсӣ, ташаккули фазои нави ҳамкорӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ, рушди робитаҳои байниполарламонӣ, ҳамкорӣ дар соҳаи тиҷоративу иқтисодӣ, фароҳам овардани шароити мусоид ва рафъи монеаҳо дар савдои мутақобила, ҳамкории тоҷикистон ва ӯзбекистон дар соҳаи кооператсияи саноатӣ, тақвияти минбаъдаи робитаҳои байниминтақавӣ миёни тоҷикистон ва ӯзбекистон. нақлиёт бояд ҷавобгоҳи манфиатҳои ҳаётии ду кишвар бошад. барқароршавии хатсайрҳои нақлиёти автобусҳо, роҳи оҳан ва ҳавоӣ байни шаҳрҳои ду кишвар. идомаи раванди гуфтушунуди созанда роҷеъ ба аломатгузории марзи давлатӣ, истифодаи маҷмӯӣ ва мутақобилан судманди захираҳои обӣ ва энергетикии Осиёи марказӣ мебошанд. ҳамкориҳо дар давраи ҳамагирии коронавирус нишондиҳандаи принсипҳои олии дӯстӣ, роҳандозии ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ ва таъмини некуаҳволӣ беҳдоштию эпидемиологии аҳолӣ, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои офатҳои дорои хусусияти табиӣ ва техногенӣ, сохтмони иншооти иҷтимоӣ дар қаламрави ҳарду давлат, густариши минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳангию гуманитарӣ, дастгирии баробарии гендерӣ ва тавсеаи ҳуқуқу имкониятҳои заноне ки дар таъмини сулҳу ризоият дар ҷомеа нақши калидӣ доранд, идомаи ҳамоҳангсозӣ байни хадамотҳои махсус, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои дахлдор, мусоидат ба раванди сулҳи Афғонистон ва эҳёи иҷтимоию иқтисодии он кишвар бо дар назар дошти хуруҷи нерӯҳои эътилофи байналмилалӣ дар соли 2021, таҳкими мақоми Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун сохтори фарогирии байналмилалӣ ва саҳнаи асосии ҳалли масъалаҳои муносибатҳои байнидавлатӣ, идомаи ҳамкориҳои зич дар чаорчӯби Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони ҳамкории исломӣ ва хайра. баҳои баланди президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба раёсати ӯзбекистон дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2020, дастгирии Ӯзбекистон аз раёсати тоҷикистон дар Созмони ҳамкории Шанхай дар солҳои 2020-2021, тоҷикистон баргузории конфронси байналмилалии Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ, иртиботи мутақобилаи минтақавӣ, чолишҳо ва имкониятҳо дар моҳи июли соли 2021 дар Тошкандро ҷонибдорӣ карда, иштироки ҳайати воломақоми тоҷикистонро дар он чорабинӣ тасдиқ намуд. баҳои баланди сарони давлатҳо ба натиҷаҳои сафари расмии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон ба Тоҷикистон, сипосгузории Шавкат Мирзиёев аз Эмомалӣ Раҳмон барои пазироии гарм. дар охир Шавкат Мирзиёев муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо сафари расмии ҷавобӣ ба Ӯзбекистон даъват кард. даъват бо изҳори сипос қабул гардид. таърихи сафар тавассути роҳҳои дипломатӣ ҳамоҳанг хоҳад шуд. дар маҷмӯаи давлатии Кохи Борбат дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар Тоҷикистон бо фармони президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Шавкат Мирзиёев, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон барои хизматҳои шоён, барои таҳкими муносибатҳои байнидавлатӣ, тавсеаи робитаҳои дӯстона ва ҳусни ҳамҷаворӣ миёни халқҳои тоҷик ва ӯзбек, рушди ҳамкориҳои мутақобилан судманди тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитарӣ миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, мукофоти олии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. طبق اطلاع دفتر مطبوعات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اردن زرین تاج درجه 1 به پرزیدنت جمهوری ازبکستان در وضعیت تنتنوی سپرده شد. یادرس می‌شیم که سفر شوکت میرزیویف دو روزه بوده انتظار می‌رود که سران دو دولت برای آمیختن ظرفیت‌های تجارتی و اقتصادی ولایت سوخت به شمال کشور سفر کنند.
раванди бунёди муштараки ду нерӯгоҳи барқи обӣ дар ҳавзаи дарёи Зарафшон ба марҳилаи нав гузашт. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев зимни гуфтушунидҳо масъалаи бунёди нерӯгоҳи барқи обиро баррасӣ карданд. Сипас сарони ду кишвар дар бораи омода кардани асоснокунии техникиву иқтисодии сохтмон ва истифодаи ду нерӯгоҳи барқи обӣ шартнома ба имзо расонинданд. Ёдорас мешавем ки масъалаи ҳамкориҳои минтақавӣ дар соҳаи гидроэнергетика бори аввал аз ҷониби роҳбарони давлатҳо соли 2018 матраҳ шуда буд. ҳамзамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев ба созиш расиданд ки ду нерӯгоҳи барқи обӣ бо иқтидори лоиҳавии 320 мегаватт бунёд кунанд. Сипас онҳо ба татбиқи лоиҳа дар соли 2020 баргаштанд. гурӯҳҳои кории ду кишвар моҳи январ бо мақсади муқаррар намудани тартиб ва шартҳои иштироки тиҷорӣ дар сохтмон ва истифодаи нерӯгоҳи барқи обӣ гуфтугӯ карда буданд. пеш аз ҳама ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки нерӯгоҳи ёвон бо арзиши тахминии $282 миллион бо иқтидори 140 мегаватт ва истеҳсоли 700-800 миллион киловаттсоат нерӯи барқ сохта мешавад. лоиҳаҳо аз ҷониби худи ҷумҳуриҳо ва ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ маблағгузорӣ карда мешаванд. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонаводии ҳар яке шумо бо шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.